доираи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе оид ба таҷлили сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бинои кории раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Исмоили Сомонӣ мавриди истифода қарор дода шуд. Иншооти мазкур мутобиқ ба талаботи муосири меъморӣ бунёд гардида, қомат афрохтани он ба ҳусни як гӯшаи Душанбешаҳр зебоии дигарро замъ намуд. ифтитоҳи бинои раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Исмоили Сомонӣ рӯйдоди фараҳбахш барои сокинони ноҳияи Исмоили Сомонӣ ва кормандони соҳаи хизматрасониҳои коммуналӣ пойтахт буд. дар ифтитоҳи ин бинои хуштар роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ иштирок намуда иброз доштанд, ки дар солҳои соҳибистиқлолии кишвар дар заминаи сиёсати созандаи пешрои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастгириҳои пайвастаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, иншооти бешумори маъмуриву истиқоматӣ дар пойтахт мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар давоми 2 сол ҳам лоиҳа шуд, ҳам маблағ ҷудо шуд. қариб ки 10 миллион сомонӣ дар ин иншоот сарф шудааст. миннатдории худро ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мерасонам, ки тавонистанд проблемаи асосие ки мо ҷона доштем, проблемаи моро дар як вақти кӯтоҳ ҳал карданд, маблағҳоро ҷудо карданд ва замин ҷудо карданд ва мо шумо имрӯз соҳиби ҷои кор, ҷои дамгирӣ, ҷои мондани мошино, яъне соҳиби хонаи худ шудем. роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе аз ҷамъи бунёдкорон ва онҳое ки дар қомат афрохтани бинои раёсати истифодабарии роҳҳо саҳм гузоштанд, изҳори миннатдорӣ намуда қайд карданд, ки барои ороиши намои дохилии бинои тозабунёд ороишгаронро аз вилояти Суғд ҷалб карданд. доимо намояндаҳои идораи сохтмони асосии шаҳр намояндаҳош доим инҷо буд. вақте ки болои сохтмонда назорат бошад, сифат мешавад. ин қадар дастгириҳое ки аз тарафи шаҳр шуда истодааст, вазифаи асосии мо тозаву озода нигоҳ доштани шаҳр. намояндагони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар якҷоягӣ бо меҳмонон аз мақомоти гуногуни Душанбешаҳр аз шароити муҳайё гардида дар бинои хуштару навбунёди раёсати истифодабарии роҳҳо ва ороиши утоқу роҳравҳо боздид ба амал оварда, ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд доданд. иншооти мазкур аз 3 ошёна иборат буда, он ҷавобгӯ ба талаботи муосир бунёд гардидааст. бинои навбунёд дорои ҳуҷраҳои барҳавои корӣ буда, бо компютер ва мизу курсии замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. сохтмонам соли 2018 шурӯъ шуд. дар муддати кӯтоҳтарин як раёсати истифодабарии роҳҳои ҳозиразамон сохта шуд, ки таъмини тамоми шароити ҳозира, ҷои рахти хоби коргарон, ҷои нигаҳдории маводҳои зидди лағжиш ва лавозимотҳои корӣ ҳама тибқи лоиҳа сохта шудаанд. мо миннатдории худро аз номи кормандони раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Исмоили Сомонӣ мерасонем. кормандони раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Исмоили Сомонӣ хурсанду хушҳол аз он буданд, ки ба чунин дастовард ноил гардиданд, зеро бо бунёди бинои нав шароити лозимаи корӣ барои кормандони раёсат фароҳам омад. акнун онҳо дучанд талош менамоянд, ки вазифаи барзимадоштаи худро дар самти тозакориву ободонии шаҳр сари вақт анҷом бидиҳанд. тӯли 20 сол кормандони раёсат ҷонанишин буданд. маблағи зиёд масраф мешуд, аммо ягон шароити хубе барои онҳо вуҷуд надошт. имрӯз бо дастгирии раиси шаҳр, бо дастгирии раиси ноҳия мо соҳиби ин бинои замонавӣ гаштем. аз номи 1300 нафар кормандони раёсати истифодабарии роҳҳо ба раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ миннатдории худро баён намуда ваъда медиҳем, ки дар тозагию ободонии шаҳри Душанбе ва ноҳия саҳми худро мегузорем.
тавре таъкид гардид то имрӯз барои кормандон шароити созгор мавҷуд набуд. Кормандони раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Исмоили Сомонӣ аз соли 2004 то инҷониб дар бинои иҷоранишин буданд. Бо мақсади бартараф намудани ин мушкилот моҳи июни соли 2017 қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи вобаста намудани қитъаи замин ба раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Исмоили Сомонӣ барои сохтмони бинои маъмурию хизматрасонӣ, анбори нигаҳдории маводи зидди лағжиш ва ҷойгир намудани 100 адад техникаҳои коммуналӣ дар кӯчаи Гагарини ноҳияи Исмоили Сомонӣ ба тасвиб расид ва дар асоси он корҳои бунёдӣ оғоз гардид. миннатдории худро ба мақомоти иҷроияи ноҳияи Исмоили Сомонӣ ва шаҳри Душанбе мерасонем, чунки мо соҳиби бинои наву замонавӣ гаштем ва ин боиси рӯҳбаланд гаштани коргарон дар оянда ва саҳми муносиб гузоштан дар тозагию озодагии кӯчаву маҳаллаҳо мегардад. Пештар утоқи кории ман бисёр хурд буд. ҳозир ки бошад, мисол ман як утоқи кории кушоди барҳаво дорам ва ҳамаи муроҷиаткунандагонро қабул карда метавонам ва пештар ин шароитро надоштем. масоҳати умумии раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Исмоили Сомонӣ наздик ба 1 гектар буда, он дорои иншооти ёрирасон аз ҷумла ошхона, анбор ва ҳаммом мебошад. ҳуҷраҳои корӣ аз утоқи роҳбарият то кормандони бахшҳои гуногуни хизматрасонӣ бо таҷҳизоти зарурии корӣ таъмин аст. Маҷлисгоҳи бино барои нишасти 60 нафар пешбинӣ шуда дар ошхонаи сеюм мавқеъ гирифтааст. Ошхонаи раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Исмоили Сомонӣ ки бинои ёрирасони он маҳсуб меёбад, дар як вақт имкон дорад ба 80 нафар кормандон хӯроки гарм пешниҳод намояд. ҳамзамон барои кормандоне ки навбатдоранду дар басти шабона фаъолият менамоянд, дар ошхонаи якуми бинои корӣ хобгоҳ ва ҳуҷраҳои истироҳатӣ бунёд гардидааст. дар бунёди иншооти замонавӣ аз масъулияи босифати сохтмонӣ истифода шуда шароити зарурии кору хизматрасониҳои коммуналӣ фароҳам оварда шудааст. дар анбори раёсат маводи зидди лағжиш аз ҷумла намак, белҳои барфрӯбӣ, маводи сохт, пойафзол, либоси зимистона барои кормандони муассиса ва равғанҳои молиданӣ захира карда шудааст. дар дохил ва беруни бинои навбунёди раёсати истифодабарии роҳҳо камераҳои мушоҳидавию таҷҳизоти огоҳикунандаи хатар насб карда шудааст ки амалигардонии ин раванд дар таъмини амният ва бехатарии бинову кормандонаш мусоидат менамояд. мавҷудияти нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ дар дохили бино имкон медиҳад ки воситаҳои нақлиёти гуногуни коммуналӣ барои таъмин шудан бо сӯзишворӣ вақти зиёде сарф накунанд. кормандони раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Исмоили Сомонӣ баробари ба миён омадани зарурат техникаҳои роҳтозакуниро барои тоза кардани роҳҳои ҳудуди ноҳия аз барф равона месозанд. бо инобати он ки дар фасли зимистон боришоти барф аз эҳтимол дур нест, масъулини ин сохтори коммуналӣ ҳамеша дар ҳолати омодабош қарор доранд. роҳбарият бовар доранд ки зимистони пешоруро бидуни мушкилӣ сипарӣ мекунанд. кормандон баҳри иҷрои пурраву саривақтии нақшаи корҳои ободонию созандагии ин ноҳияи Душанбешаҳр саъю талош менамоянд. раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар 9 моҳи соли равон дар таъмиру аз навсозии роҳҳои мошингарду пиёдагард, ҳамарӯза тоза намудани роҳҳо, кӯчаву хиёбон, ҷӯйбору обравҳои ҳудуди ноҳия, шинонидани гулу буттаву дарахтон ва нигоҳубин намудани гулгашту майсазорҳо корҳои муайянеро ба сомон расонид. имрӯз дар раёсат беш аз 1000 нафар дар вазифаҳои гуногун фаъолият доранд. дар тавозуни раёсат 195 километр роҳҳои автомобилгард, 666 000 метри квадратӣ роҳҳои пиёдагард, 3 гузаргоҳи зеризаминӣ, 119 адад истгоҳи нақлиёти ҷамъиятӣ, 5 адад кӯпрук, 5 адад соат, 6 адад фаввора ва 112 000 метр ҷӯйборҳо қарор дорад. ҳамзамон дар тавозуни раёсат 59 адад техникаву таҷҳизоти коммуналӣ қарор дорад. самти дигари фаъолияти раёсатро шинонидан ва нигоҳубин намудани дарахтон, гулҳои мавсимию бисёрсола, майсазоркунӣ ташкил медиҳад.
мутобиқ ба талаботи роҳбарияти шаҳри душанбе ва ноҳияи исмоили сомонӣ майдон ва масоҳати гулзору майсазорҳо, гулгашту боғҳо, қитъаҳои сабзи канори роҳҳои мошингард, шумораи дарахтони сояафкану ороишӣ дар ҳудуди ноҳия ба таври назаррас зиёд шуд. раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи исмоили сомонӣ бо истифода аз тамоми имкониятҳо кӯшиш ба харҷ медиҳад ки ҳолати роҳҳои мошингарду пиёдароҳҳо, тозагии кӯчаву хиёбон, ҷӯйбору обпартоҳои ҳудуди ноҳияро дар сатҳи зарурӣ таъмин намуда, супоришҳои роҳбарияти шаҳру ноҳия ва вазифаҳои дар наздашон қарор доштаро саривақт ва босифати баланд иҷро намоянд.